ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба канали мо. Дар ирӯза видеомо оиди якчанд таъбири хобҳо гап мезанем. Барои ҳамин дар видео якта лайк монед, дар як ҷо баҳазур бишинед, видеоро то охир тамошо кунед. Ба шумо тамошои бо фароғат таманно дорем. Закия нависондан. Салом ака. гӯшти гӯсфандро майда кардан дар хоб чист? гӯсфандро дар хоб дидан ба ҳурмату шарафманд шудан аст. гӯсфандро дар хоб пашм тарошидан нишонаи косташавӣ, хушбахтист. гӯшти гӯсфандро дар хоб хӯрдан нишонаи ғалаба аз болои душман аст. пашми гӯсфандро тарошидан дар хоб аз кори фоидаи калон дидан аст. гӯшти гӯсфандро дар хоб майда кардан бар душман ғолиб омадан аст. шервача. Ассалому алайкум бародар. илтимос ҳамин саволи манат ҷавобаша тиеда ка. дар хоб зардолу бинӣ таъбираш чӣ бошад мегуфтед? ҷавобаша интизорам бародар. зардолу. агар хоб бинед ки зардолу истеъмол мекунед, ин нишонаи он аст ки бемор мешавед ё чизи бароятон азизеро аз даст медиҳед. безимия нависондан. ассалому алайкум акаҷон. илтимос ҳамин хоби мара таъбир кунед. дар хобам як бача фақат ба кулча одам мекушад. дар барам як зани ҳомиладорам ҳаст. вақте одаморо мекушанд ҳама пури хун мешавад. ин хова зан дидагия? таъбирша бигӯед акаҷон. интизори ҷавоби шумоем. нафаре ки дар хобаш инсонеро ба корд мекушад, ӯро таҳқир ва зулму ситам мекунад. шахсе ки гирифтори ташвишу ғам аст, дар хобаш ӯро корд зананд, аз ғаму ташвиши худ озод мегардад. дар баъзе ҳолатҳо забҳкунӣ, яъне куштан, ишора ба издивоҷ аст. нафаре ки дар хобаш кабутар, гӯсфанд ё ҷавонеро мекушад, ба наздикӣ оиладор мешавад. дар хоб корд халидан ба модару падар нишонаи итоат накардан аст. сина пистон. синаи зебо дар хоб нишонаи он аст ки шахси гунаҳкор пушаймон мешавад ва мушкилиҳо рафъ мегарданд. ҷароҳат дар сина нишонаи ошиқист. дард дар сина нишонаи исрофкорӣ аст. баъзе аз уламо мегӯянд ки синаи васеъ дар хоб шаҳодат аз саховатмандӣ ва нармдилӣ аст. агар чизеро дар синаи зан овезон хоб бинанд, ин зан ба зино роҳ медиҳад. синаи калони зан дар хоб нишонаи бадахлоқии ӯст. синаи ширдор аз сарватманд шудан ва тавлиди тифл дарак медиҳад. ҳамзамон нишонаи сабурӣ ва ҳалимӣ аст. дар ҳаминҷа видеои имрӯза ба анҷом мерасад. худованд ёру мададгори шумо бошад то видеоҳои оянда. бахшиш ки ҳамаи комментариҳое ки шумо навистагиед вақт нест ки ҷавоб дем. иншоалло ки вақт шид, аввал комментариҳои навистагии шуморо ҷавоб медиҳем.